амин тоҷикияту содиқият имрӯз балои насли наврасу ҷавони мо лозим аст. миллатро пешвои муаззами миллат бо амали хеш бо қадами навбатию таърихии хешро амгиро кард, сарҷам кард, муттаҳид кард. бубинед ки имрӯз тамоми шахсиятҳое ки хизматҳои шоён дар даврони соҳибистиқлолӣ зодагони вилояти мухтори Бадахшон кардагӣ ҳастанд, имрӯз дар ҳамаҷа сарҷам ҳастанд, муттаҳид ҳастанд, якҷо ҳастанд. ин бузургии роҳбари давлат аст ки мову шуморо якҷо кард, сарҷам кард. каман дар кам вақт мешавад ки мову шумо якҷо шавем, ҳамдигарро бинем, аз ҳамдигар пурсон шавем, аҳволпурсӣ кунем. мо дар арафаи рӯзи ваҳдати миллӣ қарор дорем. тасмим гирифтем ки дар ноҳияи Дарвоз дар ҷамоати деҳоти Сағридашт рӯзи ваҳдати миллии вилоятиро баргузор мекунам. мо бо камоли эҳтиром, ман шахсан ҳамаи шуморо даъват мекунам рӯзи 26 июн дар ноҳияи Дарвоз мо шуморо мунтазир ҳастем. вақт дошта бошед. мо хеле хурсанд мешавем ки якҷо ваҳдати миллиро дар ноҳияи Дарвози овозадор дар Сағридашти Бештосо якҷо ҷашн мегирем. чорабинии хеле бузургро ба нақша гирифтагӣ ҳастем. гӯштини хеле калон, барномаи фарҳангии хеле калон. наздик аст Дарвоз. бо шарофати истиқлоли давлатии дастгирии пешвои муаззами миллат имрӯз раҳҳо хеле кӯтоҳ шудагӣ ҳастанд, дуруст шудагӣ ҳастанд. то Дарвоз 4 соат ба мо мерасем. як бор ағбаи хобу работа боз ба ёд мебиёред. одамои пеш дигар хеле вақт шуд нарафтед, надидед, аз зебоӣ аловат баред. мо хеле хурсанд мешавам агар шумо амрои мо дар Сағридашт бошед якҷо чорабиниро бизанед. бори дигар ҳазор раҳмат, ташаккури зиёд. саломат бошед.